Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони қандон, ҷавонои муҳтарам, навасаҳакҳову ҳавасаҳакҳои қанди бобош, зиндаву сарбуланд мекунам. Зиндаву сарбуланд бошен. Бо шумо ҳаст ҳоҷи Муҳаммад, бобои блогер. имрӯз яке аз фарзонаи миллат, яке аз қаҳрамонҳои миллат Лоиқ Раҷабов мисол дар мусобиқаи UFC баромад дорад ва мо даст ба дуо мебардорем ки Худои меҳрубон пирӯзӣ насибаш гардад. бозори Люблино қарор дорем дар авиакасаи Муслим. Авиакаса метро Люблино, торговый центр Москва, кафе Баракат. метавонед ки ба ҳамин номро занг занед, муроҷиат кунед. чанде пеш яке аз шермардои ватан, яке аз фарзонаи миллат Нурулло Алиев буд, даст боло шид ки мо ифтихор мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад. шерои Аллоҳ. вақте ки ман сухан мекунам, баъзе мардуми сарбуланди тоҷикӣ азизам бисёр гапҳои қабеҳ менависанд. бобо асабош вайронай, камтарак худтона ҳурмат кунед. бобо мега фақат разбор мекуна айрӯи одаму одамгарӣ, айрӯи инсону мусулмонгарӣ хуб нестай. ман ба шумо аслан коре надорам, шуморо ба ман кордор нашед. вақте ки шумо боборо ҳурмат намекунед, ба каломо эҳтиром надоред, хоҳиш мекунам саҳифаи маро варақгардон кунеду ба дигар ҷо равед, на худтона асабтона хароб кунед, на боборо. ман ҳар як баромадам гап мезанам. ман ба шумо чӣ гуфтам? ман чӯ хел нафрат мекунед? ман разбор намекунам. ман бобо ҳастам. ман паси баландиҳои зиндагиро дидагиам. ман азоҳо кашидагиам. шумо накунед хеле кор. ба тоҷик мардум, шахсан ба мусалмон мардум намезебад. бародарони қандон, сухан дар бораи Лоиқ Раҷабов гуфтанӣ ҳастам. бародари қандон, ман як навори оиди Лоиқ Раҷабов тамошо кардам. хато накунам, як аз журналистҳо барҷаста, яке аз бародарони қанд Орзу Исоев буд ба фикрам. хато накунам агар Орзу Исоев буд ки бисёр суханҳои шираву шарбатдор гуфт. ва таърихи зиндагонии Лоиқҷон ман аз унҷа маворо тамошо кардам. ба хулоса баромадам ки ин шермарди ватан аз меҳру муҳаббати падар маҳрум шудагӣ будай, бо амри тақдирсоз ва тавониста ки мисол бо падари дуюмаш мисол калом кардагӣ вай кардагӣ бисёр меҳрубон будааст. ман камтар дилам камтар зиқам шид. не ки аслан ба ин риштаи сухану дароз мегӯям, ба ин фарзонаи миллат Лоиқ Раҷабов ки мо бо шумо дуо метем, ҳама вақт дуогӯрам ҳастем ки худо даст боло шавиду парчами тоҷикистони азиз сарбуландма парафшон куниву суруди миллимон танинандоз шавад. Лоиқҷон, ман аслан тарҷумаи ҳоли туро қадар намедонам ва чӣ гуфтанӣ ҳастам ки дар наворҳо ман дидам бисёр бачаи хоксор ҳастӣ, бисёр бачаи заминӣ ҳастӣ. ин феълат ба ман маъқул шид. худо ҳам хел бошӣ, мо ҳама вақт даст ба дуо мекунем. ва ба ин модари меҳрубон чӣ гуфтанӣ ҳастам ки аҳсан ҳам модару ҳам падариро шумо ба гардан гирифтаву Лоиқҷони шермарди ватана тарбия кардем. аҳсан ба ту модари меҳрубон мегӯм. худо ҳамаи модарои мо, ҳамаи хоҳарои мо аз шумо ибрат бигиранд ки зиндагиро чӣ хел мушкилотро паси сар карда, чӣ хел як фарзанди худро мисол ба ин аввалаш Худои таоло, дуюм меҳру муҳаббати модар буд ки ба ин комёбиҳо пирӯз шид. аввалан дуои модар мустаҷоб шуд ки ин Лоиқҷони қанди бобо ба ин қулҳои баланд парвоз кард. худои меҳрубон, боз дуогӯ ҳастам ва ман бисёр гиламанд ҳастам аз мардуми шарифи сарбуланди Тоҷикистон. гиламанд ҳастам. вақте ки мо дуо додем Нуруллоро, шумо бисёр маломат кардед.
Deb sal.